ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 16/07/2026 сол обши 12 хонаи фурӯшиай, 1 тайга замини фурӯшӣ. Одамое ки ай душанбе замин кофтесавден ку, ина дӯстон марҳамат, 6 сотиқ заминам баҳри шумо мемонам. Неки видеора тамошо кунед то охира. Дар навор ҳози лайк монед ба хотири замин. дар ин канал подписатсия кунед. Канали бобаракате бачаҳо. иншоалло ки ҳар рӯза дар хизмати мардумай. хулоса ки видеора тамошо кунед. ай душанбе хонаҳои назди ҳавлигӣ квартираон бурен бачаҳо тамошо кунед. курс валюта аз бонки эсхата доллар, евро, рубл мондагиай муқоиса кунед. баъдан барои реклама чизе ки дорен роӣ кунед ё ки омада ай пеш ба тамоми нозукиёш навор мекунем. иншоалло ки ба зудӣ савдо мекунам. ман навора шурӯъ мекунам. акай нозима ширкаша гӯш кунем бачаҳо. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати акай нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо душанбе, ҳисор, шаҳринав, регар, ваҳдат, бохтар, бахш, хуросон, ҷиликул, шаҳри туз, ёвон, норак, данғара, темурмалик, фархор, ҳамадонӣ, восе, кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марҳамат, ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, акай нозимда ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеша зай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки душанбера нигоҳ мекунам. дукомната квартира масоҳати 60 квадрат. дом аслан дӯстон 10 этажаай. хонае ки ман навор мекунам дар этажи 9-ай. арзиш боша 310 000 сомон. 60 квадрат. перегородко, тирезаҳо, шкатур, стяжка, монтаж, сантехник, хулоса ки кадагӣ бача азиза. ина марҳамат 60 квадратай 310 000 бо муомила дора. дӯстон медонен, лифтам дора, дом тайёрай, мардум зиндагӣ дора, хона шкатур, монтаж, перегородка, да теза задагӣ назди роҳи калонай. пеши горсвет мега ку анамиҷа сон харо дора. 310 та кадомитон да лозимай марҳамат занг занен. иншоалло ака беҳтарин шахсияти муомилаи соз мекуна. хай мега ки кадомитон эҳтиёҷ ба ҳамхи хона дора. инами дом дӯстон занг занен бигиренаш. бардорое ки ай душанбе, ҳамо территория душанбе хона замин кофтесен, ина марҳамат замини фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ. и душанбе да наздикай маҳаллаи навбунёд 6 сотиқ замин 240 000 сомон. кирпичный завод то маршруткаҳои 45 мега ай ҳамин пеш замина 2.5 километрро масофа дорад. маҳаллаи навбунёд ҳаматон медонен, роҳ ва қувваи барқ дора. камбуди як камбудае ки ов надора, ова кашидан дар корай. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% ҳай. масҷид, мактаб, боғча, поликлиника дар наздикиш ҳастай дӯстон. ина марҳамат дӯстон, ова мегирен мекашен. боғча, поликлиника наздикай, мактаб, масҷидам ҳуҷҷатҳои 100%. 6 сотиқ замина 240 000 мега занг занен дӯстон. ина замини ҳамвор бихаренаш, хонара бардорен, зиндагиро сар кунен. айман абор кардан дӯстон аз шумо интихоб ка харидорӣ кардан. лайкҳо рамонен, далчи бо навора тамошо кунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дукомнатагаҳай ва 4 сотиқ замин дорам. кӯчаи Умари Хайёми, ноҳияи Восе. кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Восе. воқеъ дар кӯчаи Умари Хайём 200 метр аз роҳи калон мега, дар наздикии ресторани Дарё. агар ки бидонен Султони Кабир,
мақсад аввал табассум, баъдан мешава мисол Султони Кабир, баъдан мешава ҳаму сентри дохили ҳаму бозор, баъдан мешавад чорраҳа тарафи дасти ростхати Кулобнима. дӯстон, хулоса дӯстон азиз, ина марамат занг зад бигирем. 250 000 сум бо муомила дорам. дӯстон, мегузарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки ду комнатагаҳая 6 сотиқ замин дорад дар ҷалҷити Солеҳон, шаҳраки Ваҳдат, яъне ки шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшӣ дорои ду дархона, утиплиткати, як кухнӣ, як ошхона, душ дарунӣ хона дорад. ташноби беруна бо ҳама чизу чорааш, мебел, кондитсионер, холодильники, термекси, стрелкаву қулинош дарахтои мевадиҳанда места. намебарам дарахтро мега бача азиз. ҳамаш мақсад агарот ов свет техпаспортро хонаҳо 5 ба 3 290 000 сомон. ихели шароито хати дӯстон. марамат успет кунем бигиренеш. бардор азиз, нигоҳ куненда мега ки ов свет ҳамаш ҳастай, кондитсионер дига ҳамаш ҳастай. муомила кунем дӯстон, муомила. айнуми канали Саудо ТВ дӯстон азиз. ино иншоалло хонаҳо савдо мешавад. ҳамин шумо ки як лайк конед, иншоалло ки бо навор далчи тоб меравад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳастаи бародарое ки ай Хуросон боша, ку як комментарияда баён кунем хитонам. 5 комнатага 7 сотиқ замин дар шашум насос ай. шашум насос да қарор дорад, меган ноҳияи Хуросон. обши бохтара нигоҳ мекунам ки бохтарам наздик ба Душанбе. 250 000 сомон арзиш, 7 сотиқ замин, 5 дар хона, ҳавли ҳамвор, пашти понноси маҳкам, дарвозаи тункагӣ. ина ремонтҳои хона ҳамин ҳолат ба талаботи зиндагӣ дӯстон ҷавобгӯ. 250 та муомила дора, занг зад пурсоншен. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. ду комната квартира дар этажи 13-ум, масоҳати 49 квадрат, ноҳияи рӯдакӣ назди бозори Сафина. кредит дода мешавад. пешпардохт 100 000 сомонӣ меспорем, мондагиша ҳам кам кам то будшидани сохтмон меспорем. дигар вариантҳо низ дорем. этажҳои дига низ дорем. этажи баланду пасти, квадрати майдаву калона. хулосаи гап дӯстон, 239 000 ами этажи 13-ам духонага 49 квадрата. 213, хоб 239 000 сум мега бо муомила мешавад. рақамҳои 53 ва 85 занг занен, боқӣ монда маълумотро бигирен. 100 000 метен. агар ами хона мисол 239 000 боша, 100 000 ша меспорен, боқӣ мондаша майда ҳар моҳ меспорен. иншоалло ки тамом мешавад бача азиз. занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. ина проект. як ҳуҷрага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 46 метри квадратӣ, павороти Ленинград, фабрика дар қарор дорад. азиз, ноҳияи шаҳри Душанбе. 253 000 сум бо муомила. хоб шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ дар худи баъд аз павороти Ленинград. бинои замонавӣ иборат аз 2 блок 14 ошёна, дорои таваққуфгоҳи нақлиётӣ дар таххона, яъне ки майдончаи бозӣ. муҳлат барои таъмири хонаҳо 2.5 сол. пас муҳлати супоридан соли 2028. вариантҳои хуб дорем барои пардохт пули нақд, пардохти 50%. мошин қабул мекунем. хулоса дӯстон, марамад ина беҳтарин вариант 253 000 46 квадрат. далши занг зада пурсон бошем бачаҳо.
ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон ай дӯстон. Дукомната квартира, этажи дуюм, масоҳати 40 квадрат, кӯчаи Одинаев мега. Ноҳияи Ёвон 220,000 арзиш бо муомила. Рақамҳои 4 та 18 аз Умид Сауду ТВ. Метавонед ки муроҷиат кунед, боқимонда маълумотро, саволу ҷавобу чизе дар корай метавонед дӯстон пурсед. Нархи созай фикр мекунам. Ремонт кардаги тайёрай, дуюм этаж, дукомнатага 40 квадрат, 220,000 сомонӣ. Занг занед дӯстон. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Мардуми ноҳияи Данғара. Эне одамое ки ай Данғара хона харастанд, бигам хубтар мешава. Як хонага квартира дар этажи дуюм, деҳаи Себистон, ноҳияи Данғара, 200,000 сомон. дӯстони азиз, ина марамад. Як хонага дар этажи дуюм, деҳаи Себистон, ноҳияи Данғара, 200,000 сомонӣ. Ремонт кардаги тайёр. ай хона ба талабот ҷавобгӯ. Чӣ хел десен? Бан я ҳоҷатхона, як ҷо кардаги калидорча дора, 200 та бо муомила дора. Аз Умид Сауду ТВ. рақамҳои 98 99 92 занг зад пурсоншед. Лайкҳоро монед дӯстон, дар канал подписатсия кунед. ҳамин дастгирии шумо пешравии кори мо фақат мегӯем ки бародарон лайк монед. бисёриҳо ҳамин мешнававу не ки эътибор наметаҳанд. тарафи дасти чап знаки лайк ҳамира бижихен, далчи видеоро тамошо кардан гирен. ҳамин қайга мезанем барои ки барои шумо дӯстон ки ягон хонаи арзон ба қаб бикунед. Мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, як ҳуҷрага квартира дар этажи ҳафтум, масоҳати 43 квадрат, шаҳри Исо, шаҳраки Шарура. фурӯшӣ дар шаҳраки Шарура, лаби роҳи Калон, 43 квадрат, дар этажи панҷум, доми 9 этажа, мактаб, боғчаи кӯдакона дар наздикӣ. аз политехникум то дом мега 6 километр мешава. Душанбе мешава, политехникум мешава, колхоз мешава, Шарора дӯстон. занг зада боқимонда маълумотро бигирен. 290,000 43 квадрат, ҳафтум этаж, панҷум этаж, дар доми 9 этажа. занг занед. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бародарое ки ай душанбе мақсад пули калонтар дорен ҷамъкардагӣ, 540,000 сомон хонаи тайёр. духонагаҳай 2 сотиқ замин дора, сехонага када мешава, якум этаж, як этажа, ранги сексия кардагӣ, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастай 100%. охири нархай дӯстон 540 та бемуомила. конкретно харидор боша, занг занен, суми нақд фақат ба гармиш бигиренш мега. кадуми мегира? хоб хулоса дӯстон, журналистҳо ғам ната мега. беҳуда яъне ки муроҷиат накунед. 540,000 сомонӣ, 2 сотиқ, 2 хона. ина хона дӯстон беҳтарин вариант барои харид кардан. дӯстон мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар Душанбе, ноҳияи Кушониён, яъне ки дар бозори Кушониён ҳамҷо хулоса қарор дора. ноҳия гуфтем 4 комнатага ҳая, 3 сотиқ замин дора дар Кушониёни шаҳри Душанбе, 670,000 сомон. дар рӯбарӯи бозори Кушониён будастай. Шодоб, маҳаллаи Шодоб, 4 хона, 3 сотиқ, кухни, ҳамоми даронӣ, яъне ки ҳамом дарони хонадай, об дора, свет дора,
назди бозор дар дӯстон қарор дорад. арзиши хона 670,000 бо муомила рақамҳои 2480 аз умми канали мо ҳозир занг занед дӯстон. дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошиёнаи 13 масоҳати 40 квадрат. хит кардем. 13 этаж 40 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, як хонагаи 455,000 мегояд. 40 квадрат хонаи калон мешавад дӯстон азиз. дорои ҳоҷатхона, баня, кухни ҳамаш ҳастае. коридори калон, этажи 13, 455,000 бо муомиладор занг занед. рақамҳои 1881 аз умми канали Саудо ТВ. дӯстони азиз, ҳамин навор да лайк монед, дар канал подписаться кунед. баъдан чӣ гуфтанем, навори мо тамом шид. чизе ки буд ҳамаша мондем. видео чӣ хеле маъқуле не конкретни нависем бачаҳо. иншоалло ҷанд мекунем. хонаҳотонро роҳӣ кунед. суратоша видеоши ки омада айпеш навор мекунам, якчанд сайтҳо реклама мешавад. дӯстон зинда бошед. раҳмат ки моро интихоб мекунед, моро тамошо мекунед, аз сайтҳои мо истифода мебаред.